ё дар рӯи арзонтаракам ё 450 сум сар мешавад барои дри хона. Дар рӯи пластикӣ рӯи размериш 2 ба 1.20 1 табақа ҳисоб мехӯрад. ё форточко масалан ҳама размериш ҳаста. Сементҳо ҳастанд, сементи ваҳдат ё қуд мегӯянд. Масалан тинука ҳаста. Тинука 25 сум рӯноштар мешавад, любой размер мезанед. 2, 2.5, 3, 4, 5, 6 тайёр. Сетка дорем барои забор ака. USB дорем, DVP, DSP, фанер ҳама намудаш ҳаста. Арматури 10 дорем. Жесто ҳастай барои дарвоза кардан. Ака тахтаи 12 ки сараковка ака. Баъд тахтаи 10 ки сараковка дорем ака. 15 севнимак дорем ака. Бо турба акаҷон мақсад барои печка. Размер бушкои эрунӣ ака. Ятона 200 литрам ҳаст ака. 200 литр. Шифрои ака душанбе дорем ака. Шифрои дар рӯи чи хайте ё комплект ба қилфи ҳам оригиналиш. Итальянский мегӯянд губка кадаги масалан ду тараф ду слой шиша дорад. Профилои масалан размериш мегӯям ай 10 ба 10 то 1 ба 1 ҳаста. Резои мақсад 1 ба 1 ҳаста. Туркпластан. Туркпласта бош эко турк. номерои мо 903 02 00 99. Адрес ака шаҳри Ваҳдат, ана бозори мебелними. Трезои мақсад 1 ба 1 ҳаста. 650 сум. Бо 1 ба 140 ҳаста хам нархай вай. Ана ба 1 ба 130 ҳаста 620 сум. Бо иҷода 140 ба 120 ҳаста 600 сум. 130 ба 120 ҳаста 550 сум. Бо масалат ин сирхош ҳаста 130 ба 120 боша ё 1950 сирхош да мақсад. Бо майда таракош ё ҳамаш туркпластан. Туркпласта бош эко турк. Ё ҳамаш пас я фирма просто сирх назар ба ёра када қиматтарака. Ана ҳаста бо 1 ба 120 ҳаста ё 500 сум. Бо 1 ба 1 ҳаста 400 сум. 1 ба 80 ҳаста 380 сум. бад заказ катия мисол любой наму заказ мегирем. мегирин а квадрат ҳисоб мекунин размер ҳисоб мекунин айрӯи размериш да кас нархи бозори ай заказ кама как заказ қиматтарака не байна дарошам аст дарои пластикшам бошам пластикшон чанд ака дарои пластики айрӯи размериш 180 ба 70 190 ба 70 2 ба 70 бо 2 ба 80 аст. Хайна масалан бигирем 2 ба 70 ҳами калони калониш 500 сум. Бо аста калони калониш 2 ба 80 550 сум. Ё ҳами мақсад нархош ду размер меша, атак хеле майда калон ҳамаш я нарха. Размериш 2 ба 1.20 1 табақа ҳисоб мехӯрад. ё дар рӯи қош мегӯянд 3000 то 3500 ай ҳами моделиш. Ё бо арзонтарушам ҳаста истида ҳаста бо ай ду табақош. ҳани ду табақош. Ана ин сафед масалан барои дри хона асосан 2 ба 90 ай 85 мегӯянд 90 мебарояд 1700 сомон ай. Ё ленобот ане ки качестваш хушури бад ай 74 кило ани. Вот ин ай ё аста 2 ба 1.20 ини моделиш ҳаста ду табақо ям 2 ба 1.20 ай и 1900 сомон ай. Байнам дига иҷода хитоиша дорам и 2500 ай. И ҳар сеш ҳам я нархан ё я размерам. ё дар рӯи арзонтаракам ё дар рӯи барои нами премианка да. Нами ҳамаш я мақсад я нархам 550 сум. Баландишон 180 190 баъд ин ҷа я намудаш не ки ин калона ин 2 ба 1 и 620 сомон. ана ё ака ин ё ҳамаш 450 сум сар мешавад барои дри хона ё узбекиан 2 ба 90 190 ба 90 ҳастанд. ё мақсад ки бари 70 шам аст ҳамин нархай 450 450 550 ини моделиш 600 ям 4 намуда 4 глани
Ё российскиян дрыш хай-текан. Иям ду ба 90, ё аслан барои хона, барои дырнои падезой, барои дом меган 2700 сомонан ё. Ё стандарт ду ба 90 мешаванд. Ё дрыш хай-текиян. Сафедшам ҳастан ё, ранги молочния. Чисто ҳамия дрыш сафед ҳам я табуда иҷа гирифтианша. Даш буда уҷада пушта. Дарои чия хай-тек. Ё комплект ба қилфи ҳам оригиналиш 900 сомонан ё. Ина ёш боша хай дарои шпонан. Шпоно сирхош ҳастан. Сирхош ҳастан. Масад ё комплект 1100 сомон. Ана ӯ бо королевскиёш сафедош ва ё 1200 сом мешавад. 1250, 1200 сом. Классикаш ҳам ҳаста, бо холи гулдорош ҳам ҳаста. Ё ҳамаш қилф, коробка, часпак ба ҳама размерош ҳаст. 60, 70, 80. Баландиш не ки стандарт 2 мешавад, ё ям я размера баландишон. Як 90 ам доран оз деҷа надорем да. Доставка чӣ қадар кардед? Доставка надора братан. Доставка фақат усто меояд, худаш мебарад, мечаспонад, пулша мега 100 сом я дар 100 сом. Вай дари чия стилиш аки худаш леноботай ранги стили чия итальянский меган. Ё 2100 сомона. 2 ба 90 мешавад. Я барои дри хона қилфи 65 сантиметр баландиш худаш. таги хали дарои ба қуввата. Ана ё дарои шишадори одностороння мақсад як тарафа. Ба иҷа ду тарафаш аст. Бо ини қоша иш 2500 ранги нав буд ку як. И як табақоша губка кадаги масад ду тараф ду слой шиша дора. И 2500 2300 меша. Ана инаш боша 1750 сом. Ҳамаш як размера неки ё. Як қабат, ё? Як қабаташа ва ду қабақаша. Ду слой шиша дора. Ана ё боша 1300 сом. Иниш 1080 сом. Ма бур дрынша нишон метем. Качествоаш сози бада. Фашон каримада. Ям стили итальянская, не ки тоҷики ҳамаш ленобутан. Ба ё 2 дора, 210 дора, 220 дора. Размер катяда. Ҳамаш я нархан. Дари 2 ба 1 ай. 2 ба 1 барои домай. Ин масад 15 сантиметр паҳмишай. Дырышам ғавси бадай худаш. Ё никелния, да? Так фасон кадаги. Дырыш бо ам хали худаш хайтеки сафед дора. Дырыша хиля нима камтара. Чун дырыша бин? Ё 3000 ам. 3000? Ё 3000 ам, и 2 ба 1 ай. Ё вазбин рохи 110 кило ай. Вазм шуд, вазм шуд. Ё 2 ба 90 ам. Ё дарои масалан никел меган. Ё 1950 сом мешавад. Баландиш як 90 ам дора, драм дора. Дрношо ба ҳар хел цветай дораш. Сафед, молочный, заса. Ё дарои масалан средняй, да, ани камбағал харда. На ба қувватай, на безеба. Средний дарои. Ё дарои ҳисор мешаванд. Ё качествоаш да ҳисор тайёр мешаванд. Ана иш чӣ? Ишам як 90, ҳамин размера як 90 шад, просто қадш пастар, ҳамин сорти ҳамин. Форточко масалан 60 ба 40 ҳастай, 50 ба 40 ҳастай, 40 ба 40 ҳастай, 80 ба 40 ҳастай, 1 ба 40 ҳастай, 50 ба 50, 60 ба ҳама размераш ҳастай. Ами арзониш 40 ба 40 150 сом. Ана ёш 180 сом, бо хай 200 сом, 220 сом. Қимат 250 сом. Форточко ҳама размераш ҳастай, ба заказ ҳам мегирем бо. Нархи оптовӣ. Рафтим акаҷон, нархои профило. Профилои масалан размераш мегем, ай 10 ба 10 то 1 ба 1 ҳаста. То 1 ба 1. Ами калоноша хай мегирем. 10 ба 10 ҳастай, метри 65 сом. 9 ба 9 ҳастай, 60 сомонай. Баъд иҷода ҳастай 8 ба 8 50 сом, 8 ба 8. Ё талшини ҳамаш 1.6 эрония любой сваркара гарантиш ката аввалиш худо меқапа. Баъд дорем иҷа 7 ба 7 40 сом. 7 ба 7 45 сом, 6 ба 6 40 сом. 5 ба 5 30 сом метраж, да, масалан 6 метран. Ва иҷа 25 сом 4 ба 4 шад. Бо дорем 3 ба 3 20 сом.
ана байҷада средни бо асахани 6 ба 4 5 ба 4 айём дорем байҷада хадавоёша мегирем 4 ба 2 мақсад талшинаи 2 ба 2 ай ин метриш 25 сомон бо дорем талшина яги 6 пира ин метриш 20 сомон меша ана яги 4-уш 18 сом ана ба хитоиш дорем 13 сом метриш бо иҷа чия иҷа уголоки 4 эронӣ дорем 20 сом метриш хитоиш 15 сом 5 ба 5 эронӣ дорем иҷа талшиношон фарқ мекунад 25 сом 5 ба 5-иш хитоиш 20 сом ана 63 дорем 63 35 сом бо иҷода турбое ки аки бисёр чӣ мепурсанд мардум турбаи барои качалка 25 сом метриш размери 25-иш ана 32-иш 35 сом бо хаиҷа пластина дорем барои ягон чиз кардан пруток дорем 20 ай 20 сом сар меша дона метриш ва дорем пруток донаш 35 сом 40 сом ба метриш бо ҳастан 15 сом Симои визуални. ана симо ҳама намудиш 12 сомона сими визуалниш аки ясми сона 12 сом мешава килош ана ба сими 6 дорем 10 сом ва ин аҷада масалан тнк маса тнк ай 25 сом рулонш сар меша любой размер мезанем 2 2.5 3 4 5 6 тайёрша дорем атаи хебига зака сар мекунем ба уҷода чия буд сетка дорем барои забор ака ая 150 сом сар меша 10 квадрат ай баландиш яги 40 иҷа размеро дора 6 ба 6 7 ба 7 8 ба 8 ая чекаш фар ана иҷа USB дорем DVP DSP фанер ҳама намудаш аста иё дора 06 100 сом 09 120 сом як диш аста 180 сом ана фанеро аста DVP дувини ба як 25 я дона 65 сомона DVP паталоша давраи пешина ана ба фанеро дорем 03 04 ба 06 ба 1 дорем ягош 190 сом мешава 06 150 сом 03 04 70 сом 80 сом бо иҷа арматура аста арматура масалан арматури 10 дорем даҳак арматури даҳак аста донаш 23 сомай 12-аш 26 сомай 14-аш 32 сомай 16-аш 36 сомай 18-аш 48 сомона як донаш тонаш 7000 боло сар меша як дона 585 дирозиш ва хай жесто аста барои дарвоза кардан ай 300 сом сар мешава ай 300 сом сар мешава 300 сома дорем як дай талшинаш ари килош боша 17 кило ай баъд дорем 25 килоа дорем 370 сом баъд дорум 25 килоа дорум вайш 420 сом сементо аста ина сементи ваҳдат ё қуд меган 41 сомона ё ба бор кардан шад ана сементи моҳир 400 500 дорем 500-аш 52 сомай 400-аш 51 сомай боркиниёшон беплат ина бо сетко агар чӣ боша ина болода маса сафед сиёсот бошам хай болош ая 150 сом то 70 сом мишариш 10 сом 20 сом разиса мекуна тахта дорем ака тахтаи 12 сараковка ака баъд тахтагаи 10 сараковка дорем ака 15 севнимак дорем ака бо 14 15 бигем ака 4нимак дорем бо дорем ана 15 сараковка ака бо 10 ё ҳама 6 метра ино ҳама 6 метра ака ҳама 6 метра ана бо дорем 10 дюймовка дорем бо дорем 15 дюймовка ака ҳама 6 метра бо 4 метрашам дорем мақсад 4 метраи 10 4 метраи сараковкаи 15 мақсад 4 метраи ана 10 барош 15 вайшам дорем ака мисол ҳама размер аст ҳама размер ака иншоалло як ҳаст стандарт як нархша гап зана мисол инамин хадавоиш мисол фарз кардам ин тахта озака 130 сомон инамин як чанд размеришам буд ин севним ба 15 ака 15 130 сомон 6 метр ҳала ака пурбо ака ҷон турба акаҷон мақсад барои вай дорем ака барои печка размери 120 дорем 150 ё аз 20 ака аз 20 120 размериш 50 сомон метириш хай бо ягон чи бо муомила меша иншоалло
ана бо дорем аз 15 вая мака 60 ма бо муомила меша метриш. ана ба оҳаниша дорем мака барои вай ё размери 160 ино 120 сомон метриш. ана бо дорем турбаи 110 ака. И ака метриш 70 сомон. талшине чанда талшиношон 1.8 ака. ба бочка дорем ака. Бочко барои ҳами чиз бочкои эрунӣ ака. Яктонаш 1250 сомон, ана якним тонаш 2050 сомон. Баъд 200 литра раста 200 литрам ҳаст ака. 200 литраш ака ана 450 сомон. ай бу муомила мешавад. 500 литраш 500 литраш ака 650 сомон. ана 500 литра чоркунҷа бу нархошо фарқ мекунад. ҷое ки тангай мисол дровардан ки мисол хинтарага чоркунҷашо дорем ака 500 литраш ака 750 сомон. ана бу ятонои чоркунҷа дорем ака бай 1400 сомон. лекин нашуд сифатош иншоалло сифатои хубан ака. дислоян ака сифатошон сифатои хубан ака. шифирои чи аст баъд шифирои ака душанбе дорем ака. шифирои нағз ака гарантияш қатъи ака ана 50 сомон. нархаш 50 сомон. номерои мо 903 02 00 99. боз такрор мекунем 903 02 00 99. адресона гино адрес ака шаҳри ваҳдат ана бозори мебелними. рамат майла хоб. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат.